ҳаматон ба салому алейкум дӯстони азиз. Коргари доимӣ ба кор қабул карда мешавад. ҷавонмардоне ки синну солашон то 40 сола мебошад ба кори доимӣ қабул карда мешавад. Подольски шаҳри Русия бо худухӯрукӣ бепул ва ҷойи хоб аз тарафи корфармо таъмин карда мешавад. дӯстони азиз, ва инчунин ба рақамҳои +7 985 845 0845 ва инчунин 92 782 84 06 98 799 46 25 ба тамос баромада бошед. дӯстони азиз, кор ва ҷойи хоб, хурду хӯрок бозори шаҳри Кониводон пури одам. ҳама чӣ серию пурӣ дар шаҳри Кониводон. ин тарбузои майда 5 сомон сар мешавад. нархоша кивет зида кавшад нестом мепурсем ки чанд пойсо. помидор бодаринго чанд шуда сака? Бодаринго помидорам? Бодаринг 5 сомон 6 сомон. Помидор 7 сомон.